дар шаҳри хуҷанд ташхисгоҳи ДНК-и инсон боз шуд, ки мушкили корафтодагонро дар ватан осон мекунанд, ки қаблан барои чунин ташхис ба Москву Тошканд бо сарфи вақту маблағи зиёд сафар мекарданд. табибони ташхисгоҳи нави молекулярии генетикӣ дар хуҷанд мегӯянд, акнун онҳо метавонанд аз рӯи хуну пӯст, қатраи нутфа, луоб ё арақи бадан дар ҳуҷайраҳои инсонро зери заррабинҳои таҷҳизоти дигар таҷзия ва ба кӣ тааллуқ доштани онро ба эҳтимоли 99% муайян кунанд. яке аз талаботҳои ин лаборатория ин муайян намудани ҳолати баҳсии падарӣ, на фақат падарӣ, балки модарӣ. баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки модарон кӯдакҳои худро партофта аз ҳамин кӯдаки худ дасткашӣ мекунанд. ҳолатҳое мешавад ки ивази кӯдакон. ҳамчунин дар ташхисгоҳи нав гумонбарон дар содир кардани ҷиноят муайян карда мешаванд. ДНК занҷираи фароҳам аз хурдтарин қисмҳои ҳуҷайраи инсон аст, ки чӣ гунагии таркиби ҷисми инсон дар он сабт шудааст ва код ё нишонаест, ки аз падару модар ва гузаштагон ба кӯдак мегузарад. ҳамчун исботи дақиқ барои мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ зарурат пайдо мекунад. чунин ташхисҳо аллакай дар дигар давлатҳо, дар бисёри давлатҳо ворид гардидаанд. ташхисгоҳи ДНК дар назди ташхисгоҳи додгоҳиву тиббии вилояти Суғ таъсис ёфтааст. ҳар сол 40-50 муроҷиат барои ташхиси ДНК-и одамон аз афроди оддӣ ва мақомоти тафтишотӣ дарёфт мекарданд. арзиши ташхиси ҳуҷайраи инсон дар чунин ташхисгоҳҳои Москав ҳудуди $1000 арзиш дорад, вале дар Хуҷанд ба нархи арзон, ки муайян хоҳад шуд, анҷом дода мешавад. таҷҳизот ва асбоби зарурии ташхисгоҳи ДНК бо 300 000 сомонии буҷа ва $10,000 маблағи хайрияи созмонҳои байналмилалӣ харидорӣ шуда, ҳамчунин бо 150 000 сомонии дигар маблағи буҷавӣ иншооти ташхисгоҳ бунёд шудааст.